санаи 2 августи соли 2021 тақрибан соати 19 дар як қатор деҳаҳои ҷамоати деҳотӣ моғиён сели калон омад. аз ҷумла сел ба деҳаҳои сор ва хурмии ҷамоати деҳоти моғиён ва баъзе мавзеъҳои деҳаи пули гирдоби ин ҷамоат зиёни калон расонид. аз рӯи иттилои намояндагони раёсати ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри панҷакен, асосан сел ба манзилу заминҳои назди ҳавлигии шаҳрвандон ворид гардида аз худ харобиҳои зиёдӣ боқӣ гузошт. мавриди зикр аст, ки бо супориши раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳр бобозода Шавкат гурӯҳи корӣ фавран ба ҷамоати деҳоти моғиён сафарбар гардида бо мардум бо зарардидагон мулоқотҳо анҷом доданд. ҳамзамон барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ аз ҷумла барқарорсозӣ роҳу пулҳо ва дигар иншооти зарурӣ тадбирҳо андешида шуданд. мавриди зикр аст, ки айни замон гурӯҳи иҷодии телевизиони симо низ дар мавзеъҳои офатрасида қарор доранд. ба мо дастрас шудани наворҳо мо барои шумо бинандагони азизу арҷманд дар бораи зиёнҳо, оқибатҳо ва рафти барқарорсозии офати табиӣ дар деҳаҳои сор, хурмӣ, пули гирдоби ҷамоати деҳоти моғиён барои шумо гузориши муфассал пешниҳод хоҳем кард. در ساری شریف هم سیل آمد، سیل زمان به زمان کلان شد.